салом бинандагони хабар тиҷик. Сарояндаи номдори эстрадаи тоҷик Нигина Амонқулова ба мардуми Тоҷикистон маслиҳат дод, ки чӣ гуна дар ин рӯзҳои мушкил бояд вақти худро ба фоида гузаронанд. Нигина Амонқулова мегӯяд, дар ин рӯзҳои мушкил мардум набояд вақти худро ба хондани хабарҳои манфӣ дар бораи бемории коронавирус гузаронанд, балки бо хондани китоб ва сайру гашт машғул шаванд. Биёед ҳама ин рӯзу ин соат шоду ва барои ҳар нафас шукргузор бошем. Биёед аз хондани маълумоти манфӣ худдорӣ кунем. Китоб хонед ва ба машқи бадан машғул шавед ва истироҳат намоед, навистааст. Нигина аз мардум даъват кардааст, ки ба саломатии худ диққат диҳанд ва ҳавои манзилашонро тоза кунанд. аз аксҳое ки Нигина Амонқулова ҳамроҳии ду писараш дар саҳифааш дар Инстаграм нашр кардааст, дида мешавад, ки чӣ гуна сароянда бо аҳли хонаводаи худ вақт мегузоранд ва дар ҳавои тоза сайру гашт мекунад. ёдарас мешавем, ки дар робита бо паҳншавии густурдаи коронавирус дар ҷаҳон барномаҳои чандин сарояндагони тоҷик аз ҷумла Нигина Амонқулова лағв шуда буд. консерти ҳунарии Нигина Амонқулова овозхонии шинохтаи тоҷик мебоист рӯзҳои 11 ва 12 март дар Исроил доир шавад. қаблан хабарҳо шуда буд, ки барномаи ҳунарии Нигина санаи 11-12 март дар шаҳрҳои Холон ва Рамла, Исроил бояд доир мешуд. гуфта мешуд, ки барномаи ҳунарии Нигина бо овози зинда сурат гирифта, консертҳояш ба ширкати 7 навозанда гузаронида мешавад. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. шумо чӣ фикр доред? ҳатман нависед. фикри ман ҳамин аст, ки Нигина бале дуруст гап зад. бояд вақти хуш гузаронем ва дар ҳавои тоза гардед. дастҳоятонро тез шӯед ба собун. хеле фикри нағз гуфтанд Нигина Амонқулова. ҳатман нависед.